ҳайати ширкат ба омӯзиши ҳавопаймоҳо машғул буда, айни ҳол границаи Қазоқистон бо Федератсияи Русия маҳкам шидагӣ нестае ва дар ин бора ҳеҷ тасмимам гирифта шидагӣ нестае. Олӣ дар муддати 1 моҳ шаҳрванд метавонад ки ваени билет дастрас кунад. духтури дандон дар шаҳри Москва. Бародарони тоҷик дар хизмати мову шумо мебошанд. ҳама намуди бемориҳои дандонро табобат мекунанд. барои сафед кардани дандон, барои пломба мондани дандон, барои табобат кардани хунукиҳои дандон, ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. ҳатман аз номи канали мо муроҷиат кунед. духтури дандон бо нархи арзон ва дастрас. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юрис Тиҷей. Тамошобинони азиз, ҳатман дар видео лайк бомонен ва то охирша тамошо кунен. Ахбороти нав ба маълумоти шумо расонида, баъдан комментарияҳоро мехонему, ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. Ҳамиҷада ба ҳаматон як чиза тавсия метиҳам. Касоеда ки футбол интересни боша, агар дар комментария як силкара закрепит кардагием. Ҳамун силка бидорен регистратсия кунен, соҳиби 5300 сомон бонус мешавад. Чемпионати Испания, Реал Мадрид ва Валенсия бозӣ дорад. Дастгирӣ кунед силкаи сарпарасти моай. Акнун оиди конкурсе ки дар канали ма буд гап мезанам, видеоро бо диққат гӯш кунед. Чӣ хеле ки медонед дар канали ма конкурс буд, хушбахтона дина финалша гузаронидем, тамошо кардем. Агар нафарое ки тамошо кардагӣ набошанд, видеош дар канал медроен ҷои транслясияда сахранид истодагиай тамошо кунед ва призора худо хоҳад пагоҳ ҳамаша уже тақсим мекунем ва видеоша пешниҳоди шумо мегардонем. Ахбороти нав. Дастури ҳукумат барои роҳандозии парвозҳо миёни минтақаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба раёсати ширкати фаъоли ҳавопаймоӣ дар кишвар дастур додааст, ки парвозҳо миёни минтақаҳои ҷумҳуриро густариш диҳанд. Барои роҳандозии парвози ҳавопаймоҳо миёни минтақаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон, ширкати Somon Air нияти хариди ҳавопаймоҳоро дорад. Вай таъкид намуд ки феълан ду навъи ҳавопаймоҳои ғунҷоишашон 19 ва 50 нафариро баррасӣ доранд. ҳайати ширкат ба омӯзиши ҳавопаймоҳо машғул буда, то охири сол дар мавриди нав ва теъдоди ҳавопаймоҳо тасмим хоҳанд гирифт. гуфта мешавад ки ширкати ҳавопаймоии Somon Air дар ҷумҳурии Тоҷикистон тасмим гирифтагиае ки шумораи парвозҳои худша ба дигар кишварҳо рӯз то рӯз зиёд кунад ва инчунин ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дастур дод ки миёни минтақаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне миёни дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон, мисол мегирем аз шаҳри Душанбе ба Кӯлоб, аз шаҳри Душанбе ба Хуҷанд, ё ки аз Хуҷанд ба вилояти Хатлон, Қурғонтепа, ана миёра тасмим гирифтанд ки ба воситаи ҳавопаймо пешниҳоди шаҳрвандон бигардонанд ва ин тасмим бояд то охири соли 2023 нақша ба иҷро расонида шавад. мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Ситамов нависонда: граница маҳкам мешавад Тоҷикистон сини Россия, яъне ки аз Федератсияи Русия бо тариқи Қазоқистон ҳам сарҳад мебошанд ва пересикат мекунанд бисёр аз муҳоҷирон ҳамин границара. аз Тоҷикистон ба воситаи Ӯзбекистону Қазоқистон баъд вориди Федератсияи Русия мешаванд. айни ҳол границаи Қазоқистон бо Федератсияи Русия маҳкам шидагӣ нестае ва дар ин бора ҳеҷ тасмимам гирифта шидагӣ нестае. Олӣ Муҳиддин нависонда: ассалому алайкум, акам мегуфтӣ баъди бекор кардани акти никоҳ, агар фарзанд дошта бошӣ, зан фарзанда нишон натиҳад, чӣ кор бояд кард? дар ҳолате ки мутобиқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон, мутобиқи ҳалномаи суд акти никоҳ бекор мешавад, агар ки шаҳрванд мисол фарзанд доштагӣ бошад, дар яке аз пунктҳои ана ҳамун ҳалномаи суд оиди дидорбинӣ кардан бо фарзанд иҷоза дода мешавад ва дар ҳолате ки агар зан фарзанда нишон натиҳад ба падараш, дар ин ҳолат падар ҳақ ва ҳуқуқ дорад ки ба суд ариза бинависонад барои дидорбинӣ кардан бо фарзанд. Қурбонова нависонда: салом ака, раҳмат барои гапҳои хуб. аз Краснодар поезд меравад Тоҷикистон. аз ҷумҳурии Тоҷикистон танҳо ба Волгоград поезд меравад ва аз Волгоград боз ба ҷумҳурии Тоҷикистон. Тамом. Носиров нависондай: беҳтарин ака, ба пеш, қуввати дили ғарибоӣ, раҳмат ки ҳастӣ. азо раҳмати калон ба ҳар яки шумо ки моро тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед. аз замин то осмон ай ҳамаи шумо миннатдорум ман. Меҳробҷон нависондай: ассалому алайкум, хуби, мара ҳамаи документом сӯхт, ҳатто паспортом. ман возвращение қати ба Тоҷикистон равон. виездам маҳкам мешава, регистратсия надорум, патентам дигар наспоридестам, ҳамаш сӯхт. дигар натонистестам, амира ҷавоб медодӣ, хуб мешид. пешакӣ раҳмат. дар ҳолате ки регистратсия надорӣ ва патентам наспоридеста,
ва ягон ҳуҷҷат надорӣ ба воситаи ҳуҷҷати возвращения на родину Тоҷикистон меоӣ, бале дар ин ҳолат метавонад ки ҳатто инами патент регистратсията сабаб кунанд виездитра маҳкам кунанд. Аз Изматов нависондай: ака як савол дорам. Ман Тоҷикистон омадам. Чанд рӯз вақт дорам ки патент ва прописка кунам. Пешаки раҳмат. Дар ҳоле ки Федератсияи Русияда дохил мешен, ами як рӯз ду рӯз пас барои регистратсия ҳуҷҷатотонам биспорен, яъне паспортонам биспорен, тест тайёр шава барои худтон хуб аст. Ва оиди патент гирифтан як моҳ муҳлат дорен. Агар ки аз як моҳ зиёд шид, аллакай ҷарима меспорен. Субҳиддин нависонда: ассалому алайкум. Акаҷон мегуфти хизмати алтернативи олиам ҳаста ё ин ки не? Бо гуфтан айбайн гирифт я намира. Касое ки доғи судӣ доранд, вора ба хизмат мебаранд ё ин ки не? Нафароне ки доғи судӣ доранд ба хизмати ҳарбӣ даъват карда намешаванд. Ва оиди хизмати алтернативӣ бале ҳастай. Бо тариқи пардохт кардани маблағ дар муддати як моҳ шаҳрванд метавонад ки ваени билет дастрас кунад. Латипов нависонда: ассалому алайкум бародар, ҳамин одамое ки бе патент дар Русия қарор доранд, ягон навигарӣ мешавад, штрафаи мақсад мешуда бошад ки патент кунем. Илтимос ҷавоб битемон, раҳмат. айни ҳоли ягон иҷоза дода шидагӣ нестай. Оиди нафароне ки тӯли 5 моҳ 10 моҳ бе патент гаштагиянд. Баъзе аз ҳолатҳое мешавад ки бо қарори президенти Федератсияи Русия барои тамоми нафароне ки дар ҳудуди Россия қарор доранд ҳуҷҷат надоранд имконият метиҳанд ки ҳуҷҷат кунанд. Айни ҳол хеле қарор буромадагӣ нест ва ҳичи гуфтан намешавад. Умед Саидов нависонда: салом сози хуби акаҷон, патенти ма 24 срок шад. Ма 28 супоридам, фаромӯш кардам. Месӯзад ё ки не? Илтимос як ҷавоб ден. 5 видеотонда коммент кардам. Та 4 рӯз пас хӯридагӣ. Дар ҳолате ки дер мекунӣ аннулировать мешавад. Ҳазрат нависонда: салом акаҷон, ма 27 сола 2 моҳ шидам. Ма Тоҷикистонамон, хизмат мебаранд ё ки не? Дар қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон оиди хизмати ҳарбӣ ва уҳдадориҳои ҳарбӣ сину соли даъваткунӣ ба хизмати ҳарбира аз 18 то 27 муқаррар кардагиянд. Вақте ки шаҳрванд 27 сола мешава, аллакай аз даъваткунӣ ба хизмат озод мебошад. Победа нависондай: акаи сорбон безор кади ба ҳаму симкартошон. Мон кишан ҳамаша дили мардума гирӣ ба ҳаму симкартошон. ҳар касе ки симкарташа аз сари нав ба қайд мегирад, вай барои фоидаи худчае ки баъзе нафарҳое ҳастанд ки мисол номерошон алиш карда наметавонанд, бо ягон сабабҳое ҳастанд. Вале боз баъзе нафарҳое ҳастанд ки барои иваз кардани номери ягон фикр парво надоранд. Ва бо қарори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон то ана ҳамин моҳа 15-ҳамша муҳлат додагиянд ба шаҳрвандо ки симкартаҳои худшона аз сари нав ба қайд бигиранд. Салимӣ нависонда: симкартара ба паспорти пластикӣ гирифтагӣ бошем, бо ба қайд бигирем. Бале, дар ҳолате ки симкартара бо паспорти пластикӣ гирифтагӣ дар вақташ ва қарори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамин мавзӯъ ки биромад, то бояд уҳдадор бошӣ ки брай ай сари нав симкартата ба қайд бигирӣ. Тамошобинони азиз, ба ҳамин видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То барномаҳои оянда, Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.